саломи баҳорӣ ба дӯстдорони барномаи оён медонед ки бо шумо ман Сарвиноз. Куртаи атлас себи ҳар як гул духтар аст. Аз ҳамин сабаб мавзӯи имрӯзаи барнома ба он бахшида мешавад. оё медонед ки атлас аз забони арабӣ тарҷума шудааст ва маънои он ҳамворро дорад. одатан атлас барои либосҳои идонаи занон ва гулпӯшҳо истифода мешаванд. ҷома, чапон, куртаҳои миллӣ, либоси суннатии тоҷику ӯзбек аст ки аз атлас дӯхта мешаванд. тамошобинони азиз, бо омади баҳори нозанин ва наврӯзи ҳуҷастапай мо тавсия медиҳем ки либоси атласиро ба бар намоед.